алейкум мардум, ҳама касоси хубе. Барои шумо телефон овардагем. ҳозир як ба як обзор мекунем телефонора. Видеоро то охир тамошо мекунем. Рафтем. Опа. Дарҷа уша телефони якум уша телефони 13 Redmi Note 13 Pro Plus, телефони Honor X9B 5G, оперативаи 12512 тага шай, 256 тага ва иҷада бо ҳуиш мекунем телефонои легендарни телефони Infinix Note Chill Pro, оперативаи 12256 ва Spark 20 Pro 856 тага, телефонои Redmi Note 13 820 856 ва иҷада бошад телефоное ки Redmi Note 13 Pro 670 турбо зарядка дорад, 200 мегапиксел камера дорад телефон ва тагига бошад Infinix Note Chill Pro Plus 100 Вт турбо зарядка дорад, ай прош бошад 70 Вт турбо зарядка дорад. Экраношон бошад аввалинои гаштагиак, стекло, чихол ва беспроводной заряд мегирад 20 Вт. Poco S65 расеткаи сиёҳшаи ва иҷа бошад телефони Realme S61. ҳозир ҳар як таира ҳозир ма упаковкаш мегирем, бо обзорша мебинем. Раҳмати калом ба ҳар як подписчики канали мо. Бо поддержкаи шумо, бо ёрдами шумо, бо подписация кардани шумо канали мо 22 000 шид ва толка газ 25 000 мекунем ва ин видео да лайк мемонем, дар канал обнова мешавем. иншалло ба наздикӣ бо ёрдами шумо бошад 25 000 мешавад. вақти канали мо бо чанд қа боло шудан гирифт, подписчикҳо бисёр шудан гирифт, аксияҳои мо бо ҳам қа зуру хубтар давом додан мегирем. Воз телефонҳоро распакш кардем, ҳамаша ҳозир як ба як нишон метавонем. Нархошон бошад дар пара ё дар поён, ҳамин нархош қатъи мебурояд ва агар ки шумо нархҳои мисол видеоро як моҳ пас дида бошӣ, метавонед дар номерои рекламдагӣ звонок кунӣ, пурсӣ нархи кадом телефон часп может арзон шудагӣ бошад. Точно ё арзон мешавад, як моҳ 5 соли нав мешавад. як моҳ 5 соли нав мешавад, бо телефонҳо дар аксия қатъи подаркҳо ҳамаша метавонем получать кунем ва лайкҳоро бераҳмша мезанем, дар канал обнова мешавем ва рафтем. Телефони Redmi, ин телефонҳо ҳозир ма овардагӣ ай 11 000 сар мешавад то 40 000 ва дар иҷа бошад Realme S61. телефони Realme S61 ба монанд телефонои iPhone монандо, корпус монанда ва нархҳои ё бошад дар паранхи дар поён буромад ва телефони Poco S65 856 тагаш 50 мегапиксел камера дорад, 90 ГГц экранш кор мекард, 5000 мач батарейка, 60 Вт турбо зарядка дорад. Infinix Note Chill Pro оперативаи 12+12 24 256 NFC поддержка мекунад, экранаш гаштагиак, стекло, чихол дорад ва 20 Вт беспроводной заряд мегирад, ҷои заряднаш Type-C, 70 Вт турбо зарядка дорад. Ҳамира бошад телефони 20 Pro Chill Pro Plus оперативаи 12+12 24 256 тага ва 100 Вт турбо зарядка дорад. Пашти ягон фарқа надорад, не ки айрои коркунӣ тез пур кардан Chill Pro Plus ба қувваттарак. ва телефони бо легендарни ҳама зур одамое ки бисёр мепурсанд, телефони Redmi Note 13 Pro Plus 5G 856 ва 12512 тагаш мешавад, расеткаи сиёҳ, экрани иран аввалинои гаштагиак, дар дурёв кор мекард телефон, 200 мегапиксел камера ва 32 мегапиксел фронтални камера, ҷои заряднаки бошад Type-C ва дута сим карта, ай поён бошад, ҷои калонка дорад ва бо телефоне ки чӣ мегам вақт дар замин фран антиударни экран дорад, Honor X9B 5G ва расветкаи сиёҳш, оперативаи 12 256 тага, и бошад камераш бошад 108 мегапиксел, фронтални камераш бошад 16 мегапиксел, ҷои заряднакш бошад Type-C ва Tecno Spark 20 Pro 108 мегапиксел, фронтални камера бошад 32 мегапиксел, 120 ГГц кор мекунад ва нархҳои ё бошад дар ин пара буромад, нархҳои ҳама телефонҳо ва 8 ба 256 тага. Телефони бо Redmi Note 13 Pro 856 тага 22 500 рублай, 200 мегапиксел камера дорад, расветкаи сиёҳш, ҷои заряднаш Type-C, ҷои калонка ва ҷои наушник ай боло мешавад. Фронтални камера бошад 16 мегапиксел ва дар тагиga телефон бошад Redmi Note 13
856 828 дар наличка аста. ҷои колонкашай поён, ҷои зарарбинак Type-C, дата сим-карта мебарад. 108 мегапиксел камера, фронтални камера бошад 16 мегапиксел, процессорш чия Snapdragon 685, 5000 мАч батарейка, 33 Вт турбозарядка дорад. ҳар расветка мешавад дар телефоно ва ин телефоно бошад барои витрина овардагем ва барои заказҳои телефон бошад. номеро дар инҷа метавонед заказ кунед. ҳама телефоно қатъи падаркаҳошон, хоҳед наушник, хоҳед павербанк падарка дода мешавад. ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистона доставка карда метавонем. ва дар телеграми мо обуна шавед. нархномаи ҳама телефонҳо дар телеграм канали мо мешавад. медроед дар инҷа телеграм ва дар инҷа Realfon Москва ёки дар поиск мезанен Realfon мезанен уже мебурад Realfon Москва. медроед дар инҷа подписация мекунед. дар ҳама нархномаи ҳама телефонҳо дар инҷа мешавад. Samsung S, Redmi, Poco, Tecno, Infinix, Realme, Huawei, Itel. Короче, ҳама телефонҳо дар телеграм канали мо мешавад. саломату хонобод бошед.